дар якум шоу як шӯхӣ кардем ба смс кардӣ гуфт ки ака Алишер шӯхӣ накард. Дургузам. Мара тағоёмшон, ҷурой тағоёмшон. Уже 5 минут чақчақ кардем, ман фаромӯш кардам гари лайтра битам бахшиш будам. Ина. Алёш нархи гӯшт чанд харозӣ? Нархи гӯшт ака. Дағал гап мезананд, мисол ҳақоратҳои оилавӣ мекунанд. У қадар халқ мебинавӣ дора. Нито айда. Мешид ҳамин ҳолатҳо дар вақтҳои шумо ё ки не рост? Не, умуман хай тему намешид. Барои ки мухлисои батл дар Душанбе кам ака. Худат мешавад батл пешина лизо каши нигоҳ кунӣ зиқ бишад. Ту дар хезе будагӣ, як ҳафта. дорӯҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад ба шумо пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм, баровардани ришу мӯи сар, зиёду кам кардани вазн, дарди меъдаю безурётӣ, доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Русия. Дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор доранд. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Салом алейкум Алёш. Салом алейкум ака Алёш. Коро хуб, саломатон аст? Мешава ака. Шумо чӣ мебошед? Мешава тинч. Муамра тинч бад. Меган дар байни ду Алишер бишни ягон орзуд амалӣ мегардам. Камероз дар байни ҳардуна. Кстати, я тай дига Алишер ам аст за кадрам. Обязательно. Фаромӯш кардам дар инҷа бо Алишер семиштаги Алишер Садфоиз. Се Алишер ши. Коро чӣ хел Алишер ҷон? Мешава ака, шукри Худо. Раҳмат. Навигариё чӣ хел рафтестиян? Навигариё ҳам майда чики дестем ака. Айта дидам. Клипта дидам, треки травмара кардай. У наподоби видео лайф гӯё, як кадр. Муд видео. Бале. Иштияки баъд охириш да конкурс дидам. Конкурсу чӣ хел рафтест? Конкурс майда фыс рафтест билето. Сол ба фикрам ки якум бор кардести охир. Бале, якумин конкурс май. Призо чӣ буд? Ду мошин тамом Россия фаромӯш кард. Призоя та 014 фасон, престижный фасони бақаги танировка карги ҳама тарафа. Также як тай дига 99 фасон бақаги танировка ҳама тарафа. Ду та Galaxy A41 ва я телевизори калон. Ҳамаша худат меспори охир да охир. Конечно, чӣ хеле ки ака Алиҷон мекунакум монанди амо ака мешавад да прямо эфир. Ҳамаш бигем шофу сафов. Бале. Шаффоф, саффоф ганда хато гап додам бахшиш зиёд. Чӣ мешавад гапома переводча намедонам. Чӣ меган хали шаффоф тоза да. О, 1000% тоза чест мегзара. Прямо эфир да мегзара, ҳама мебина, ҳам участнико, ҳам дигар тамошобино. Хай бурбори бовар дорем ки гузарондаш метавони Алишер, чунки маълуме ки уже хела билетот рафтагианд. Саволи якум ҳамея ки дар шоуи Садфоиз чӣ набуд занг задам телефонот киштаги. Рости гап дар маҳрака будам. Тарафҳои деҳот да маҳрака да будам. Ҳамун сабаб у ҷо антена неста, мумкин барои ҳамин нашидай. Мумкин антенат гум шуда. О, ҳам дур да будам. Ман гуфтам хафа шуда чи? Не. Хи дар якум шоу як шӯхӣ кардем ба смс кардӣ гуфт ки ака Алишер азоқ кардани сӯса. Пустяки. Хулоса хафа нести? Не. Гап не, зинда бошӣ. Раҳмат Алишер ҷон. Якчанд савол дорум та овиди репои сӯсу ва фаъолияти худат. Алишер чанд қашда мета реп хондестӣ? Агар айрустӣ бигирем ака, ай соли ҳавасат 2010. 2010. Ту 11 сол меша реп педи? Бале. Ман синфи 5 да сар карда будам. Шӯхӣ накард? Дургузам. Даже синфи 4 дам хондагием ака. Даже синфи 4 дам хондагием. Кистия бурдаги ава? Аму соло вақте ки нав реп дромада буд дар Душанбе ва поколения молодежи аму соло. Та вақт кӯдак буди охир? Ҳо, мара тағоёмшон, ҷурой тағоёмшон, ушен нами анғули нами ёзима будан, анғули нами син соли ёзираима, ва мехондан, мекадан мара ҳавас доштум, ма пацанак будам. Ва ма амаму чен мехондум ҷурой тағоим медидан, мегуфтам молодец брачка метонистай. Баъд аяму вақт ки ман аму чен сар карда будам, даже аяму чен ма битақабида метонистум мақсад. Ма ай 2015 хай шиносем, дар ёдум ҳаст ки 2015 синфи 8 буди, 9 буди, охир майда буди. Ова. Мехондӣ мегуфтум ки дар қадами пацанак зури бад мехона. Хулас гап, ҳозир агар ягон кӯдак дар аму син сол бошад, ёрдамаш мекунӣ ки реп? Конечно, чӣ бане? Илҳоми сахт дошта боша, ҳамин чизда бовар дошта боша ва хича бохоҳа вложить кунад дар ҳамин творчество, ма саҳми худам мегзорам. Ми вақт ақиб бигарда Алишер, як бор дига мисол ҳамин репа интихоб мекунӣ ё ки не? Бале, чӣ бане? Значит 100% розӣ аз репер будан. Конечно. Гайри реп чӣ кору фаъолиятҳо мекунӣ? Гайри қассобӣ метавонӣ гуфта?
Ё ки махфия? қасобӣ накардестам ку ака. Чӣ ба? Давно ма баҳс кардам. Сиз чи бизнес? Ман Нархи гӯшт болора ман реперам. Ман уже камтар син сол рафтаиса реперда туғри намегира касаба. Барои ҳамин як чизра қабидан дар кора фақат. Яъне ки қасобия бас куда реп? Қасобӣ вақти мара мегирам, ман реп да баъд мақсад полни энергия ма вложит кардан наметавонам. Значит, яке ай сабабҳое ки як вақт хомӯш будӣ, ай реп дур будан қасобия сабабаш. Бале. Уже 5 минут чақчақ кардем, ман фаромӯш кардам гавила эътироф бетон бахшиш бирам. Ина. Зинда бошӣ. ва барои хурдан надора бисёр вақт дар метонам дора. ма барои мин хали дан камун нахарадас додем. Конечно. Алёш нархи гӯшт чанд харози? Нархи гӯшт ака ҳозир ба фикрим таи 60 сомон шуда. Худот мераи хе кам қасобхона мисол гӯштхарӣ ё ки не? Ман мерам гӯштхарӣ мерам фақат ака. Хали савдо павдо полностью тамом. Конечно. Чё-то боварӣ номадест ё қатрекоида ки ты номи гӯшта гирифтаги бикин гуфтаги. Як савол дига Алишер, ма вақти охир рости гап камакак дар ҳами дуруни реп корҳои шестай зиқам. Сабабаш ҳамая ки реперҳое ки мисол ёштаран аллакай темои семейния расидесанда ё дар батлошон дар трекошон мақсад ягон гапҳоеро мегӯянд ки пеш ҳам гапҳоро фикр мекунам намегуфтанд. Мисол ҳамсолои тиян, но ту ба фикрам ки уже фарқ мекунӣ камтар барои ки барвақттар сар кардагӣ ва поколенияе ки қати ту реп дар пеш рафтӣ ати калон буданд. Мисол шояд ҳама хурд будӣ, ҳамон чизора дар ту ман надидам рости гап. Мисол дар батло ҳаст гаршоки апад меган, хеле меган. рӯз як видеоро дидам дар канали Play Media. Манталиано қати шам мистер хева мекунад интервю мегира ва дар ҳамонҷа сиёвуша занг мезананд сивана. ман рости гап ҳамонҷа камакак зиқ шудам. Чӣ ба барои ки слишком гапҳои дағал гап мезананд, мисол ҳақоратҳои оилавӣ мекунанд ва ҳамон чиза дар монтаж буридагӣ нестанд. Тупа дид мондагиянд ки ура любой одами солимақл мефаҳмад ки кира ҳақорат кардан, кира чӣ гуфтан. ҳамин чиз ба фикрам ки неправилно ба дар тарафи якай суроб ки ҳамон чиза буридагӣ нестанд. Мисол гарчанде уҷа шам худаш мегӯяд ки набаре бумоне беста. ҳамин чиза ту чӣ қабул мекунӣ? ай нигоҳи ту? Ай нигоҳи ман некрасива ай. Барои ки у қадар халқ мебиновӣ дора. Нито айда атак бигирем, ман кордоршон нестам. Мисол ягон тамо кордор нестем, но чизеро ки ваён мекунанд дар дуруни ҳамин сфера ҳамамон ҳастем ку значит ҳамада камака кам боша. Мисол касатса мекунад, як кас ҳамонро бина мега на репер мақсад апая дигара ё ки модаря дигара дашном додистанд. ҳамон чиз бигем як оила ҳисоб мешава. ҳамин чиз хубай темау хайп я дигара ягон ҷо гуфтан неки ахорат набоша до такой степени ки семейни гапо браванд. Мешид ҳамин ҳолатҳо дар вақтҳои шумо ё ки не? Рост не, умуман хеле тему намешид. Мисол шояд ки ҳозир ютуб сабаб шава ки дига дар видео любой гапо мегӯянд. Мумкин бе ютуб ҳамин чизо мешид ё ки не? Не. Шахсан худот ягон кас қадам хали ҷанг шудӣ? Не. Чӣ ба? Ман сағира ҷангавар нестам оға. Масъалаи батл 0 грамм видеотона дидам қати якай додихто мегӯй батл мумкин бошава, но берун ай Тоҷикистон. Бале. Чӣ ба ки дар дуруне? Барои ки мухлисои батл дар Душанбе кам ай ака. Дар уҷа бисёр ай. Яка мухлисои на танҳо батлбохши мухлиси реп ҳамаш дар Россия қариб қарор доранд. Шумораи зиёдаш лек батлои ҷадам нормально одам мешавад. Баъд барои чӣ ман мехоҳам уҷада во метонанд биянд. Ман уҷа вода наздик мешавам мухлисои худам да аудитория худам да во метонанд ки биянд дар батли ман иштирок кунанд. мара илҳом бита присутствие вода. мара энергия бита бояд присутствие. Видеои раликаи бизнес тра ҳам хали ҳаваз дод. Ростша бугу. Это тоже вариант. Одама дидиу талпау ҳайҳуя. Аку одами набуду? Хайфо. Чӣ одам қанабуд нормально буд. Чума да кадр одам кам дидум. Уҷа шояд оператор я хеле сёнка кардиан ки одам кам инагда меша ки се одам я хеле сёнка мекунӣ ки да то одам бисёр метавад. Шояд. Хали финтош ҳам ҳастай.
ана 0 грамм дар охир як таманиёта мисол метавонӣ барои мухлисот бугӯӣ ё ки барои просто тамошобино ва метавонем барномаро ба анҷом расонем. Мақсади асосии ҳамин барнома қатъан ин буд ки ман эътироф ҳамам оиди ҳамаи мавзӯе ки реперҳои ҳозира кардесан, реперҳои ёш грубо говоря. Чико кардесан? Гуфтум таку? Нам темаи тухли, ин некрасивая, вообще ягон ҷуда туғри намегира. Оли 2 сол 3 сол пас ё ки 2 сол 3 сол пас ҳам зиёд ягон 7-8 моҳ пас бухтона мебинин аяму корои худтон изо мекашин. 100% ҷавобтон мегум. Аки мнение ма лично. Худат мешавад батле пешина изо каши нигоҳ кунӣ зиқ буша. Чӣ свето такиштесан? ҷавоб бош қати. Мебинем оз не вақти ҳозир мебинем ам темаи пешина ма изо мекашим кам кам рости гап. Барномае ки кадагим у барнома ма мебинем изо мекашим рости гап кам кам. Чум охир ма хадахтаро кадаги. Хай ёш будем ёшида глупости бисёр мекадайда удам. Ана биё бо камак як дига савол додам. Ният ягон группа дадромада надорад? Не. Чӣ ба? Чикор мекунам группаро акам. Оз ягон группа ҳам нест дар Тоҷикистон, як димаш намехом. Худам тоқа мефурам акам. Lil West ҳам видео кард дида боши агар ки эълон кард ки айхезе авлод биромадам. Чӣ хеле ҳамин кораи нуқтаи назарите? Дуруст буд, нодуруст буд? Рости гап намедонам дурустай нодурустай, аки решение ахчай. Ма ин масъалада ҳечи гуфта наметавонам, ман нейтралнем. Ту дар хезе будагӣ, як ҳафта? Ба фикрам ки будагӣ нестам. Чӣ? Вақти як трек кардагӣ ба фикрам ки хезе гуфтагӣ, о вақт некст Алек шасте буд? Не, ягон трек дар хезе гуфтагӣ нестам. Не ки фахр мекунам агар бошум ё ки мебудам, не ки набудагим. Чӣ хеле набудагӣ, як трек дар вохир гуфтагӣ? Не, я не помню такое. Ё просто у дар студияи хезе записи? Шояд. Не ки хали шудагӣ неста. Аниқ. Агар ки ман ёфтам шад ин видео мемонам. Хорошо. Ёфтам значит рост гуфтай. Зинда боши Алиёшҷон барои кор, нафаре ки мехоҳанд Алишер билет харидорӣ кунем барои конкурсаш, айни ҳол дар рӯи экран ҳам Сбербанк, ҳам картаи вая, мегафон, номеро мегафон. Ам WhatsApp бинависан, номеро WhatsApp, дар номеро WhatsApp. Ай ҳама хуб номеро WhatsApp да менависонен. Ҳамаша мефаҳмонанд тон дар WhatsApp. Зинда боши Алишерҷон барои кор ва удачи. Карада чё так хушом ҳасти?